ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. имрӯз 30 майи соли 2025 мебошад. мо токҳои ангурҳоямонро коркарди химиявӣ мекунем бо истифода аз дорозанаки батареядор, аккумулятордор, барқӣ. ва мо имрӯз мезанем ман ҳамин доруро, дору номаш импак, ва даруни дохили 10 литр об, ҳозираша 10 литр об, баъд аз болаш оби тоза меандозем, инро пур мекунем. ин 18 литр аст. дар 10 литр об мо мерезем 15 грамм импак. Кани 15 грамм импак омехта мекунем. чӯбқати биё омехта мекунем. Яъне омехта кунем. сах ана омехта шудааст. Дидӣ? омехта кун. мана омехта кардем, ранги об дигар шуд. Дидӣ? анаку меандоз хуш мекунем боз аз дору зидди ҳашаротро. Не, ваяшро як пачка камфидор аст, мо 3 тақсим кардем. бас омехта кунед. мана мо омехта кардем камфидорро. камфидорро нишон дед. камфидорро ан қоғозашро нишон дед. монтед. мана ин камфидор аст бар зидди ҳама гуна ҳашаротҳо. 100 грамм будааст. акнун витамин резед як 100 грамм. кани ва қутичаш дед. пур мекунем як 100 грамм. ин гумат аст, ин ҳамаш витамин аст. ана омехта кунед. ана витаминро омехта кардем. ҳамдиёрони азиз, ногуфта намонад ки импак ба муқобили 1 барбар касалӣ аст. аз он ҷумла дар ангур ба муқобили жилзанӣ аст. дар себ ҳам ҳаминро мезанем, дар нок ҳам ҳаминро мезанем, дар ҳамин тамоми дарахтҳо ҳаминро мезанем. импакро кори нағз мекунад. анаку ҳамдиёрони азиз, инро мо мегирем ба ҳамин зарф мерезем. мо маҳлулро тайёр кардем. акнун дар зарф мерезем. мана маҳлулро мо ба зарф рехтем. аз болаш оби тоза мерезем. оби тоза биёред. мо боқимондаи зарфро бо оби тоза омехта мекунем. пур мекунем. яъне ки мана оби мо пур шуд. яъне ки маҳлули заҳрхикмикати мо дар зарф пур шуд. ҳамин зарфро маҳкам мекунем. баъд болои дарахтҳо мепӯшем. инро шаку нишон накардам. болои мана гелос, мана ҳамин болоаш мепӯшем. инчунин болои помидор, каду ва дигар зироатҳо низ мепӯшем. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. ҳатман дарахтотонро дорупошӣ кунед ки баъд ака ин чӣ касал гуфта манба навор роӣ накунед ёки расм роӣ накунед. агар шумо пешакӣ коркар кунед, ҳамун дарахти шумо ба монанди дарахтҳои ман сабзу хуррам мешаванд, касал намешаванд.